ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, бачаҳо ча, ҳама каса хубен, тинҷен, саломатӣ хубай, вақти хушай. Чиста 23 июн 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон. Дӯстони азиз, рақамҳоро мегузорам қабули реклама. Шояд шумо хона, замин, мошин, квартира фурӯшида бошед, дар WhatsApp рӯй кунед, наворҳои баъдина ютубу, тиктоки, инстаграмда реклама карда фурӯшда мегузорем. ирӯза наморда 9 дона хона ҳастай, якто гандамдаравак дӯстони азиз ҳастай, ки бо нархҳои дастрас пешкаштон мекунем. Бо диққат нигоҳ кунед. Баъдан дӯстони азиз, дар ҳамун таги комментара нависен аз куҷо то чанд сомона шумода хона дар кӯб мо навор мекунем. Бо диққат тамошо кунед бача азиз. Анаи бачаҳо комментар як кадан, аз рӯи комментҳои ҳамён мо навор мекунем. тамошо кунед навора, беҳтарин навор бача азиз. Комментар як навор мекунед. Дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мераса. Тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Тоҷикистон баранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон хулас боршон мераса. Ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. Борадар азиз, аз номи канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада рой кунед борадар азиз. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Марамат, фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе. Дастафкашон бесплатни дӯстон. Ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дастафка доранд. Аммо ноҳияҳое ки дурдастанд, у тарафо хай маслиҳат мекунен, ҳаққи дастафка мегирав. Дохили ноҳияи Восе, Кӯлоб, Фархор, Данғара, и тарафо дӯстон бесплатни дастафка доранд. Марамат занг занед. Любой маркаи дарвозаҳо дорад дӯстон. метавонед заказ кунед. Пад заказ ҳам тайёр мекунанд. яъне ки тайёрошам ҳастай худотон муроҷиат бикунед бача азиз. Нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сум сар мешавад то 10-15 сомонӣ. Аз ҷумла ҳалонҷикаам тайёр мекунанд. барои болои дарвозаҳо хеле тайёр мекунанд бача азиз. хоб металлои дарвозаҳо аз 0,8 сар карда то 1,8 ҳастад дӯстон азиз. худотон боз оиди ҳамин дарвозаҳо, оиди маслиҳати нарх наво ва заказ кардан метавонед дар рақамҳои зери видео буда, яке дар рӯи видео мемонем, муроҷиат бикунед бача азиз. рақамашро мегузорем аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанем бачаҳои азиз. вақте ки дарвозаро заказ мекунем бародари азиз, байни 8-10 рӯза шумода тайёр карда то ҷое ки лозим астай бурда мерасонанд. Марамат, аз номи канали ютуби Саудо ТВ дарвозаҳоро заказ кунед. дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои Акаи зиёратшо дар ноҳияи. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин ҳавлаи фурӯшӣ. ҳавлаи фурӯшӣ равон кардан дар ноҳияи Хӯросон бародар азиз. ҳастай бачакҳое ки аз Хӯросон боша, комментар як кунед ки ҳамиҷа ҳастен ё нестен. чанд нафар мардуми сарбаланди Хӯросон моро тамошо кестай. ноҳияи Хӯросон ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳоти Гулистон, 7 сотих замин, хона ҳамин ҳолат дӯстон, тамошо кунед. 3 дар хона дора, ҳуҷҷат дора, нарх 170,000 сомон, боз савдои соз дора. қисмати аловхона, анҷомхонаш, ин тараф хонаҳо барак, аднасикар никардагиай, 170,000 сомон, боз савдои соз дора. аз номи канали Саудо ТВ дӯстон занг бизанед. худо хоҳад мо навор мекунем бари шумо наворҳои баъдӣ. ин шахс мега ки аз Душанбе то 300,000 боша илтимос. бачакҳое ки аз дохили Душанбе то 300,000 хона дорен, рӯй кунед мада. ман реклама кунам, фурӯшда бигзорам бачаҳо, и одамо бихаранд. ин шахсият мега ассалому алайкум. мада хона ай шаҳри Ёвон, аз ноҳияи Ёвон, тарафҳои аэропорти кӯҳна боша, хоб тарафҳои Гулпарва, хулас ҷои хуб боша, 400-500,000 сомон боша мегирам. шахсиятое ки ҳамин тарафҳо хона дорен, рӯй кунед, мо реклама кунем, мақсад савдо карда битем бача азиз. бетараф набошен. комментариҳода гузорем бародар азиз. мо комментариҳоро мехонем, аммо
хонахаро хонафурӯшо комментҳои моро мехонад дӯстон, баъдан як фикрдан миям биродаразӣз. дӯстон мегзарем ба дуюмин гандумдаравак. ҳам якта гандумдаравака эълон мекунем, далши қисми хонаҳои дигада мегзарем. гандумдараваки фурӯшӣ қарор дорад дар Қурғонтепа, шаҳри Бухтар. бо расходи кам кор мекунад, камрасход. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нарх 14,000 сомон бо савдои соз дорад. ватсапшон ахириш 0219. дӯстони азиз, ягон дӯсту бародаратон, хеши таворотон хоҳиши харидорӣ кардани гандумдараваки нав дошта боша, агар нами рақамошона метонен роишон кунед дӯстон. шояд ягон дӯсту бародаратон ҳамин хели техникаҳода яъне ки эҳтиёҷ дошта бошанд, ин марамад 14,000 сомонӣ. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 6 сотиқ замин, 3 ҳуҷрага. одамое ки аз ҳисор хоҳиш карден нигоҳ кунед. бассейни калон дора, 250,000 сомон нарх дора. рақамҳои 6709 ахири рақамошай. боз худотон метонен занг бизанен, аз номи канали мо Савдо ТВ салом бирасонен. ҳамин Савдо ТВ дӯстон вазифаи аслиш дар чие бародар азиз? дар канали Савдо ТВ ҳаррӯза харид ва фурӯши хонаҳо ва квартираҳо ва заминҳо мешавад. ва дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи имрӯзамон. мардуми сарбаланди ноҳияи ёвони Бостонӣ ҳамҷаин. 6 комнатага 11 сотиқ замин дорад. деҳаи Даҳана, ноҳияи Яван. 275,000 сомон нарх. фурӯшӣ дар деҳаи Даҳана. 6 комнатага дӯстон. ана деҳа, ина роҳ. хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ. хона дорои оғул барои молпарварӣ. хона дорои подвал. хона дорои гараҷи мошин ва дорои 11 сотиқ замин масоҳат ва дорои 6 ҳуҷраи фасон ки аз номи канали мо метонен ҳозир занг бизанен. нарх 275,000 сомонӣ. марҳамат кунедон дӯстони гиромӣ, занг бизанен. 2090 ахири номерошай. инак мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. территорияи Чоргултепа, маҳаллаи Шурчашмаи ноҳияи Рӯдакии шаҳри Душанбе. масоҳати 6 сотиқ замин, 5 комната, дар ҳолати коробка, бо хишти лои бардошта-шудагӣ, криша маҳкам кардагиай, 180,000 сомон нархай. вақте ки ман нархша мегум дӯстон, шумо баъдан гӯш кунен адресоша. нигоҳ кунем ма чӣ мегум. хона дар Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, маҳаллаи Шурчашма. хуб 5 дар хона, 6 сотиқ замин, мактаб, бунгоҳи тиббӣ ҳастай, барқ ҳаст, об ба наздикӣ мешава. хона дар ҳолати коробка, 180,000 сомонӣ. рақамҳои 26 ва 51 ахири рақамҳои соҳибмулкай прямой метонен дӯстон занг бизанен, боз маълумоти параша бигирен бачаи азиз. ва мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. аз норак чанд қабул хона навор накарда будем. бачакҳои норакӣ дар фикртон ҳастем бачаи азиз. ҳастин ҳаминҷа шумо. масоҳати 6 сотиқа, 4 комнатага. хуб шаҳри Норак, адреса бинен. Қибили Нав мега бачаҳо. Қибили Нав, шаҳри Норак, 4 ҳуҷра, 6 сотиқ масоҳат. хонаҳо ҳамин ҳолат барои зиндагӣ тайёрай. нархи зурнеки 145,000 сомонӣ. рақамҳои ахираш 7168.
серйозний خریدار باشین اگر میتونه خودتون باز معلوماتی بیشتر بگیرین. تلویزیون خونش پکلیوفکا کراسکا کداگی درو چسبوندگی برو محکم کداگی خلاص 145 تا فکر میکنم که خونه میتونه اینا مرامت خونه در اینجا طرف کوههای. میگذاریم به هفتمین خانه فروشی. مردمی وحدت، دهه چمنزار، مساحت 6 سوتیخه، 3 حجرگه، گردی خانه محکم کردگی، تپه تیارکای، قسمتی داخلی خانه همی حالت کردگی، نرخ 225,000 سومانی گفتگی. رقم‌های 1694 اخیری رقم‌های سویموکای میتونین زنگ بزنین. خانه نزدی حولگی زمینی فروشته موندیم. دستروش سوداش میکنیم. خانه‌مون دارای 3 حجره، کلیدور، کوخنی، یک خانهش برمونت، تگش پدوال، حجت خانه، حمام در بیرونی. خانه ها همی حالت. نرخ 225,000 سومانی. گرد و اطراف همه محکم کردگی. سریاز نی خریدارو زنگ زننه معلومات پرش بگیریم باش عزیز. اینک بگذاریم به هشتمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی ارزونک است که یک کمناتگه مساحت 48 کوادراته، 6 اتاژ، ناحیه رودکی، گردشی لنینگراد فابریکا، سری راه، سروشنا، میشیدگی. نرخ 300,000 سومان. دکمنت شرطنامه‌ای های رقممون اخیرش 8383. اوید خانه معلومات پرشه میتونین زنگ بزنین. 300,000 سومانی، 48 کوادرات، 6 اتاژ، یک کمناتگه. بچه عزیز نوار معقول شد یا که نه؟ بعدا در تگ کامنتاری نویسین از کجا تا چند سوم خانه نوار کنیم. ما در فکری شما هستیم بچه عزیز. این یکم میگه السلام علیکم اکا جان، یک کمناته در کورای از شهر وحدت پیشکی رحمت کلون داریم بچه. یک خانگاه فروشی از وحدت دوشوشن در واتساپ من نویسین اکرامش کنم. میگذاریم به نهمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که یک کمناته کوارتیره در 6 اتاژ، 43 کوادراته، 8 میکرورایونی شهر خوجند دوستان قرار دارد. نرخ 255,000 سومانی. از نام کانال سعودو تیوی زنگ زنین. واتساپ شون 8181 اخیری واتساپی صاحب ملک. التماس فقط کنکریت نی خریدارتون زنگ زنین انشالله سعودوی سوز دارم میگه. ریمونتای خونه در حالتی بهترین قرار دارد. همین حالت همین سستانی ریمونت کرده. قسمتی دوش این مرا دوستان عزیز. خب ابایا چسبوندگی در چسبوندگی تریزو چسبوندگی ریمونتای زور کدگی 255 تا. فکر میکنم چم نرخ‌های دیگه دوستان این نرخ با بهترین نرخ شد، چون که عین حال همو استروی متریالی که استفاده میبرن گرین قیمته بچه‌ها. دهمین اعلان امروزه ما باز کوارتیره فروشی است که در شهر تورسونزاده بوده است. رگرده انایش با ارزانی بده. اخیر دماندیم که کدومیتون صبر که تماشا کنین آشنا شوه. یک کمناته کوارتیره 4 اتاژ، 38 کوادراته، 4 میکرورایون شهر تورسونزاده. نرخ 215,000 سومانی. فروشی در تورسونزاده محله 4. خب چیز چورش قطعی فروخته میشه. باز تعمیر ریمونت زور 215,000 سومانی. دوستان عزیز این روزا نواری ما تمام شد. چیزی که یافتیم روی کردین خواهش کردین ماندیم درشی با کامنتار یکنین از کجا تا چند سوم خانه در کار رنگ هم یک با کامنت کنه. خدا خواهد از روی کامنتار شما ما نوار میکنیم، خانه های خاص شما را پیشکش میکنیم بچه عزیز. زنده و سربلند باشید بچه.